Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарони азиз, айни ҳол мо дар метро Люблино қарор дорем. Ин лампаҳои Қуръон мехонад, чанд намуд қориё дора, пул қати бигем, переключач мекунем. Ин шейх дар хизмати шумо ҳай. Иншоалло метавонед ки метро Люблино ба рақамҳо рӯи экран метавонед ки муроҷиат кунед ва ҳамчунон дар Шолковский метро ҳастанд. Хоб, масалан ман барчи қориёро гирун намекунам, ба хотире ки авторский мезана, канал ажал мегирад, гирунш намекунем. Инҷа қариб як 20 қори зиёд ҳай. Ини сенсор дора, мечиқиш бигем ранг чӣ мешавад, рӯшан торик мешавад. Барои хонара, барои фарзандо, иминои барои инсононе ки бигем бемории сеҳру ҷоду доранд, метавонанд ки дар хона бимонанд. Рӯз ба рӯз гуфти гапо ҳамун ҷини шаётин мирдан мегиранд. Хоб, дим чӣ ки бигем аппарати массажёрко ина ҳам бигем чамадон дорам, бисёриҳо суроғ мекарден, якним ҳазор аксия рафтистай. Ина бинем, мошалло, бигем чорта насадка доранд. Ини хел бигем ина чор насадка дорад. Ина бинем чӣ хел базеба хишлока гиронш мекунем. Бисмиллаҳ. Инҷа сенсор дора, чанд қа заряд дора, бигем кадом скорость меҷиқиш, скорость баланд шудан мегирад то наҳай. Ина наҳай хел мошиния, мошалло, ҳай асад наван, чанд намуд цветош ҳастай. Хулоси гап, ҳам дар метро Люблино, ҳам дар Шолковский ҳастай. Ба қарибӣ иншоалло ки дар Санкт-Петербург ҳам мешавад. Барои пурра маълумот рақамҳоро якунем. Ва ҳамчунон ҳаста бо дигар намудош. Моли вардем ку эгушмонҷон. Чорни коробкаго будан. Аё. Ё. Ниёрам ҳастай, ниёрам ҳастай. Якним ҳазори аксия рафтисасозӣ. Медонам, ду та овардам, дигар намудо будан. Коробкаги будан. Дар дастам будан. Оз мебинем. Авдашка. Ин азиз, ёфтамаш. Ина ин хеле гирунш мегӯиш мекунӣ. Ирам якним ҳазорай. Мехоҳам зиёд хуб. Ина сенсор не. Ин хеле гирунш мекунӣ. Амир бо плюс дори, на плюс минус. Плюс ҳам мечиқи, бо скоростш баланд шудан мегира. Чанде ки форад баланд мекунӣ. Ам хелам ам хел бигем чӣ мекунад. Ударш сахтай. Type-C заряд мегирад. Мо та мечиқиш местем ҷара мембра. Хоб, бисёр чизо ҳастанд. Хулоси гап, ҳамчунон ба воситаи поштарам қати равон карда метавонем ва ҳамчунон метавонем ки аз ҷои мо биёен харидорӣ кунем. Хоб, Аллоҳ нигаҳбонтон боша. Айни ҳол мо дар метро Люблино қарор дорем. Бо дуо бошем. Фи амониллаҳ. Ассалому алайкум. Нагуфта намона ки ҳар касе ки ҳиҷома мекунад, чунон ки ваъда дода будем, як ҷои намоз туҳфа карда мешавад барои онҳо. Ина ҳа ҷои намоз дисти не, беҳтарин ҷои намозҳоанд. Ай Турсия вагишмем. Хоб, ини ҷои намоз чанд ранг ҳаст? Хулос, ин ҳа ина ҷои намозҳо дисти не, ҷои намозҳо оли ҷаноб мошни, мошалло. Ина ҳа касе ки ҳиҷома мекунад, як ҷои намоз ва як аппарати ришкантокакунӣ ки бигем чиша нишон медиҳад, зарядча нишон медиҳад ва ҳамчунон як мисвок ки беҳтарин мисвок. Расули акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам мегӯяд: лаула ан нашуққа ала уммати лаамартум биссивак инда кулли салатин. Агар, мега, барои умматони ман мушаққат намешид, агар Расули акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам мега, ман амршон мекунам то ин ки дар ҳар як намоз мисвок истифода бибаранд. Ба он хотир баъзе ҳамон ҳастем, мисол дар ҷое ҳастем ки мисвок вуҷуд надорад. Ба он хотир яъне амр нашид, яъне фарз шидагӣ нестай ки дар ҳар як намоз истифодаш барем. Алмуҳим ки айни ҳол шароит аст, алҳамдулилла. Касе ки ҳиҷома меояд, якта мисвок, якта аппарати ришкантовкакунӣ ва як ҷои намоз. Худо нигаҳбон боша. Ассалому алайкум.